11 август Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Камоли Хуҷандии шаҳраки Ҳисор гулгашти навбунёди Дуои модарро мавриди истифода қарор доданд. Иншооти мазкур бо мақсади фароҳам овардани муҳити созгор барои истироҳату фароғати сокинон бунёд гардида, ба яке аз мавзеъҳои зебову дилнишини маҳалла табдил ёфтааст. Корҳои сохтмонӣ дар ин мавзеъ аз моҳи майи соли 2026 оғоз гардида, дар муддати кӯтоҳ бо истифода аз усулҳои муосири сохтмон ба анҷом расонида шуданд. Дар доираи нақшаи чорабиниҳои ҷашнӣ, бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар пайравӣ аз сиёсати созандаву бунёдкорона ва инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамчун армуғони ҷашнӣ ҷиҳати арҷ гузоштан ба бузургии модар дар маркази шаҳр бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор гулгашти Дуои модар бо тарҳи муосир ва бо риояи унсурҳои неки миллӣ бунёд карда шуд. Бунёд гардидани гулгашти Дуои модар ва бо иштироки Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардани он дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзишманд ба сокинони шаҳри Ҳисор маҳсуб мегардад. Гулгашти Дуои модар дорои муҳити сабзу хуррам буда, дар ҳудуди он гулҳои рангоранг, дарахтони сояафкан ва дигар навъҳои растаниҳои ороишӣ шинонида шудаанд. Чароғонкунии гулгашт низ ба симои он ҳусни тоза бахшида, шароити мусоидро барои сайру гашт ва истироҳати сокинон фароҳам овардааст. Дар маркази он муҷассамаи модар қомат афрохтааст, ки ифодагари эҳтироми самимӣ ба бузургтарин сарчашмаи меҳру муҳаббат, модар мебошад. Модар нахустин омӯзгори фарзанд, тарбиятгар ва роҳнамои роҳи зиндагӣ ба шумор меравад. Маҳз бо ҳамин ҳадаф гулгашт номи рамзии Дуои модарро гирифтааст. Туи пирам, туи тадбири пирам, дуоям кун, дуоятро бигирам. Намемирӣ ту, эй модар, агар ман барои модари миллат бимирам. Шукри ваҳдат, шукри истиқлолият, шукри амнияту осоиштагию сулҳу суботи ватани азиз, шукри сиёсати хирадмандона, оқилона ва фарҳангпарваронаи Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки мо дар тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар ва сиёсати сатҳи давлатдорӣ, чӣ дохил ва хориҷи кишвар, ба муваффақият ва дастовардҳои беназир ноил гардидем. Имрӯз дар доираи ана ҳамин иқдомот ва ташаббускориҳо ва ҳамчун ҳамрадиф бо сиёсати фарҳангпарваронаи Пешвои муаззами миллат имрӯз дар шаҳри Ҳисор бунёдкориҳо, созандагиҳо ба роҳ монда шудааст ва идома дорад. Ватан ва модар бо ҳам ҳамрадиф ҳастанд ва ду вожаи муқаддас ҳаст, ки метавонад имрӯзиёнро, махсусан насли наврасро, ки ояндасози миллат ҳастанд, дар рӯҳияи ватандӯстӣ, эҳтироми муқаддасоти миллӣ ва арҷгузорӣ ба модар, ба ватан, ба хизматҳои шоёни гузаштагонамон, бузургонамон, падару модаронамон тарбият кунад, ба камол расонад. Зимни шиносоӣ бо гулгашти Дуои модар Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи гиромидошти мақоми модар ва эҳтироми ӯ ҳамчун муқаддастарин шахс дар ҳаёти ҳар инсон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карданд. Ҳамчунин таъкид намуданд, ки модар шахсияти бузург ва муқаддас буда, эҳтиром ва қадрдонии ӯ қарзи фарзандии ҳар як инсон ба ҳисоб меравад.